Ассалому алайкум бардоро ва хоҳарои азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай. Дар имрӯза навор нархи навои телефонҳое ки нав пачкаанд, ҳамун нархи навора гап мезанем. Ҳамаш моделҳои навам бардоро, моделҳои ҳинами ҳозиравақта, моделҳои 2021. телефонҳои зур-зура ба навор гирифтагием, ҳамаш Samsung-ан. Марҳамат, тамошо кунен ва барои дастгирӣ кардани канали Телефон TG я дона лайки бепла биҷихен. Касе меҳмонен дар канали мо, подписатсия кунен. Чи телефоне ки махлутонае дар комментария бинависен, ман видео карда барои шуморо мепартом. Рафтем. дӯстони азиз, якум телефоне ки мебинед Samsung Galaxy A72. Оперативкаи ин телефон 8 гигабайт ай, памяташ 128 гигабайт. 4 та камера дора, асосии камераш 64 мегапиксел ай, дуюм камераш 12 мегапиксел будай, сеюм камераш 8 мегапиксел, чорум камераш 5 мегапиксел. қувваи батареяш 5000 мАч ай. Ду сим-картаи майдаак мехоҳад ки ду сим-картаи нано. Androidиш 11 ай, интернетиш 4G LTE кор мекунад, вазниш 203 грамм ай. Нархи телефон дар Тоҷикистон ҳозиравақта 5000 сомонӣ ай. дӯстони азиз, эълонат давом метем. Касе тамошо кардесай, лайкора барои хотири канали Телефон TG биҷихен. ин телефоне ки мебинед Samsung Galaxy A02s ай, A02s. Экранаш 6.5 ай, оперативкаш 3 гигабайт ай, памяти асосиш 32 гигабайт ай. Сета камера дорад дӯстони азиз, чӣ хеле десен. Асосии камераш 13 мегапиксел, дуюм камераш 2 мегапиксел, сеюм камерашам 2 мегапиксел будай. Батарейкаш соз мебудай, зарядиш 5000 мАч аст. ду сим-картаи, чӣ хеле гуфтам, ду сим-картаи нано мехӯрад, сим-картаи майда. Androidиш 10 ай. интернет 4G LTE кор мекунад, вазниш 196 грамм. Нархи телефон 1495 сомонӣ ай, 1495 сомонӣ. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ин телефонҳои ҳозир ман гап задесам, ҳамаш моделҳои нави 2021 ай. Samsung Galaxy A52 дидесем бардоро, размери экранаш 6.5 ай, оперативкаш 6 гигабайт ай, памяти асосиш 128 гигабайт ай. 4 та камера дора, асосии камераш 64 мегапиксел, дуюм камераш 12 мегапиксел, сеюм камерашам 5 мегапиксел, чорум камерашам 5 мегапиксел ай. қувваи аккумулятораш 4500 мАч аст. интернетш бардоро 4G кор мекунад, Androidиш 11 ай, ду сим-картаи нано мехӯрад, вазниш 187 грамм ай. Нархи телефон ана оперативкаи 6x128 4083 сомон ай. бу ҳамин телефон дора, оперативкааш 8x128 4255 сомонӣ ай. дӯстони азиз, дӯстони азиз, эълонат давом метем. Мегзарем ба як модели дига, Samsung Galaxy A32 ай. Экрани 6.4 ай, оперативкаш 4 гигабайт ай, памятиш 64 гигабайт ай. дӯстони азиз, 4 та камера дора, асосии камераш 64 мегапиксел, дуюм камераш 8 мегапиксел, сеюм камераш 5 мегапиксел, чорум камерашам 5 мегапиксел. аккумуляториш бардоро 5000 мАч аст, ду сим-картаи нано мехӯрад, интернет 4G LTE кор мекунад, Androidиш 11, вазниш 184 грамм ай. нархи телефон 2645 сомонӣ ай, оперативкаш 4, памятиш 64 гигабайт ай. бо ҳастаи ҳамин телефон оперативкаш 6, памятиш 128, нархи телефон 2818 сомон ай, 2818 сомон. оперативкаошон фарқ мекунад бардоро, яъне ки ду намуд мешавад. як намудаш оперативкаш 4 гигабайт ай, 4x64, як намуди дигаш 6x128 ай. барои ҳамин нархошон фарқ мекунад, 200 сом разница кардесай почти. дӯстони азиз, дар имрӯза навор видео ба охир мерасад. касе то охирша тамошо кард, як дона лайки бепла биҷихен. касе меҳмонен, подписатсия кунен. агар ҳам хеле видео шумода махул шида боша, бардоро лайкора биҷихен ва комментарияда бинависен ки чӣ телефонҳоро ман дар бораш гап занам, чӣ телефонҳои нава ё рабочира гап занам. ман ҳаракат мекунам ки чӣ телефоне ки шумо мегӯед, ман ҳаракат кунам, видео кунам, барои шуморо партом. то видеои оянда, худо нигаҳбонтон боша бардоро ва хоҳарои азиз. хайр.